Салом алейкум мардум. Ин рӯз рӯзи 1 январ, соат 7:30. Ин сол сола безеб гуфта намешавад, барои ки якум рӯзш рӯзи беҳтарин рӯзи рӯи дунё аст, ки рӯзи ҷумъа аст. Барои якум рӯзи ҷумъа ки ҳаматон муборак боша. Дигар соат 9 рӯзи 1 январ. Беморхонаи ҷумҳурии клиникаи беморҳои равонӣ буда иҷо. Ҳарсеш ака беҳтарин одам ай. Саҳар ка соати 5 сар хестага напиши кор бор зиндагӣ. Хана ошмо омода шудеса, уже зирбак дар вақти ҷӯшиша. Зирбак дар вақти ҷӯшиша 80 кило ош. Як дӯст мо аз шаҳри Дубай, беҳтарин дӯст мо ҳам вақт дар бар мо дар ҳамин хайру кӯмаккунӣ дар ягон ҷо. Хайр не ки ин рӯз намонем, ба хум рӯзи беҳтарин мондем. Аввали сола ба ҳамин сар кунем, ягон чизи хуб бешидаги боша барои кор. Анҷоми кор тамом. Ёро худшон мебаранд, адлино 12 адлино тақсим мекунанд барори кор.